салом бинандагони азиз, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва обуна шавед ба канали ман. раҳмат. ихтиёрӣ ё иҷборӣ фурӯши билетҳои консерти Нозия ва Муҳаммад Рофеъ дар Панҷакент. дар ҳоле ки бархе омӯзгорони Панҷакент аз иҷборан харидорӣ намудани чиптаҳои консертӣ, муштараки сарояндаҳои маъруфи тоҷик Нозия ва Муҳаммад Рофеи кароматуллоҳ изҳори нигаронӣ менамоянд. масъулини бахши маорифи ин шаҳр мегӯянд, билетҳо ихтиёран дастраси омӯзгорон шудааст. ин консерт дар назар буд санаи 20 июн соати 7:00 дар варзишгоҳи марказии Панҷакент таҳти унвони «Ду ҳамсадо» баргузор гардад, вале ба 27 июн ба таъхир гузошта шуд. бархе аз ҳамсӯҳбатҳони мо дар Панҷакент далели таърихи баргузори консертро сари вақт ба фурӯш нарафтани чиптаҳо гуфтанд. худи Муҳаммад Рофеи кароматуллоҳ рӯзи 25 июн дар суҳбат ба мо гуфт, сабаби таъхир дар баргузории консерт ба фаъолияти сусти ташкилкунандагони чорабинӣ рабт дорад ва ӯ ҳаргиз ба фурӯши иҷбории чиптаҳо ҳавасманд нест. як омӯзгори мактаби таҳсили миёнаи умумии 71 шаҳри Панҷакент, ки нахост номаш бурда шавад, рӯзи 25 июн дар суҳбат ба мо гуфт, робита ба ин хабар гуфт, ки аз шӯъбаи маорифи Панҷакент 50 чиптаи консертии Нозияву Муҳаммад Рофеъро ба мактаби онҳо доданд ва таъкид карданд, ки маблағи чиптаҳоро ҷамъ кунанд. ба гуфтаи ин манбаи мо, ҳар як билети, ки маҷбурӣ ба омӯзгорон фурӯхта мешавад, 20 сомонӣ арзиш дорад. аввал гуфтанд ба хонандаҳо фурӯшед. рости гап, ман гуфтам наметавон. хонандаҳоро маҷбур кард, ки таъкид намудам, ки ман ҷавобгариро ба гардан намегирам. баъдан гуфтанд, барои хонандаҳо не, барои омӯзгорон тақсим кунед. баъд ба омӯзгорон тақсим шуд, лекин ҳоло як қисми маблағро ҷамъ карданд, як қисмаш мондааст. хайр, омӯзгоро медонед, хоҳад нахоҳад пулро медиҳад, афзуд вай. ба гуфтаи муосиби мо, на фақат ба мактабҳо онҳо, балки ба тамоми мактабҳои дигари атроф низ билетҳоро тақсим карданд. вай мегӯяд, дар билетҳо санаи баргузори консерт 20 июн навишта шудааст, аммо баъдан ба онҳо гуфтанд, барнома баъд аз нисфирӯзии 27 июн доир мешавад. нигаронии баъзе омӯзгорон аз хариди иҷбории чиптаҳо дар холест, ки Салоҳиддин Сангинов ва як масъули шӯъбаи маорифи Панҷакент мегӯяд, ба мактабҳо воқеан ҳам чиптаҳои консертии Нозияву Муҳаммад Рофеъро пешниҳод намуданд, вале фурӯши он ба таври маҷбурӣ сурат нагирифтааст. ҳамсуҳбатамон таъкид намуд, ки ин сарояндаҳоро мардуми Панҷакент бисёр дӯст медоранд ва ниёз ба маҷбур кардани муаллимон барои харидории чиптаҳо нест. оқои Сангинов афзуд 700 билети консерт ба мактабҳои марказии шаҳр ва атрофи он пешниҳод шудааст. мардуми Панҷакент фарзандони раҳматии кароматуллоҳро хеле эҳтиром мекунанд. бубинед, пагоҳ дар варзишгоҳ ҷои нишаст намерасад. билетро озод мефурӯхтанд, ба ҳамаи мухлисони сарояндаҳо билет намерасид. Муҳаммад Рофеъ кароматуллоҳ дар робита ба он фурӯши иҷбории чиптаҳои консерташон то куҷо ҳақиқат дораду аз ин хабардор аст. гуфт, масъалаи фурӯши чиптаҳо ба кори ташкилкунандагони консерт дахл дорад ва шахсан ӯ ҳаргиз ба фурӯши иҷбории он ҳавасманд нест. ин сароянда дар мавриди он, ки омодагӣ ба консерт дар чӣ сатҳ аст, гуфт, ки ӯву хоҳараш бо сурудҳои наву тоза ба ин барномаи ҳунарӣ ҳозир хоҳанд шуд. аммо ӯ афзуд, ки ин ҷо фақат аз мо вобастагӣ надорад. ин ҷо кори ташкилкунандаи консерт бисёр муҳим аст.
муҳаммадрофи айни замон аз сатҳи на он қадар дурустӣ омодагиҳо аз сӯи ташкилкунандагони ин барномаи ҳунарӣ нигаронӣ кард. ӯ таъқид намуд, ки дар сурати роҳандозии хуби корҳои тарғибӣ бидуни ҳеҷ мушкил мухлисон ба худ ба консерт ташриф меоранд, аммо набуди корҳои тағриботӣ дар сатҳи лозим метавонад боиси он шавад, ки мухлисон баъди анҷоми консерт аз бузургони он хабардор шаванд. Ташкилкунандагони консерт, ки аз бахши хусуси ӯ аз як ҷумла аз соҳибкоре гуфта мешавад, нахостанд тафсилоти ба таъхир афтодан ва чӣ гуна ба фурӯши иҷборӣ гузоштани чиптаҳо ин чорабиниро миёни омӯзгорон шаҳр диҳанд. танҳо яке аз ташкилкунандагони чорабинӣ дар суҳбати кӯтоҳ ба мо гуфт: онҳо мардумро интизоранд, агар мардум таваҷҷӯҳ кунанд, консерт баргузор мешавад. дар посух ба ин савол, ки корҳои тарғиботӣ дар чӣ сатҳ асту шеваи фурӯши чиптаҳо чӣ гуна мебошад, ҳамсуҳбатамон кӯтаҳ ҷавоб дод, ки тамоми шаҳр, тамоми ҳукумат аз баргузори консерт манфиатдор ҳастанд ва умедворӣ кард, ки ин барномаи ҳунарӣ дар сатҳи баланд баргузор хоҳад шуд. Нозияву муҳаммадрофе аз сарояндаҳои ҷавон ва номдори кишвар ба шумор мераванд ва дар чанд соли охир мухлисони зиёди худро пайдо намуданд. онҳо фарзандони ҳунарманди Фақид Кароматуллои Қурбон мебошанд. дӯстони азиз, ин буд. Агар ба шумо маъқул шуд ин видео, ман шуморо тавсия мекунам, ки лайк гузоред ва фаромӯш накунед обуна шуданро. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин видео, ки чӣ мешавад? Нозия боздошт шудан ва билетҳоро чӣ хел мефурӯшанд? Онҳои одамое ки ҳастанд, ки дар онҷо ба қавли мошенникӣ пул кор мекунанд аз Нозияву акаш, ки баромад доштанд. инҷо ба фикри ман аст, ки якчанд пуле бар кисаи дигар одам рафтагӣ аст. барои ҳамон ин ҷанҷол пеш рафта истодааст. ҳоло мебинем чӣ мешавад. раҳмат дӯстони азиз.